ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи саиди ҷумъа, рӯзи дуоҳои қабулҳо, рӯзе ки худованд ҳамаи гуноҳҳои мо шуморо мебахшад. ҳатман салавот ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бифиристед. ҳатман он орзуҳое ки дорен дуо кунен, имрӯз рӯзи дуои иҷобати дуоҳост. иншоаллоҳ дуоҳои мо шумо ба даргоҳи худованд имрӯз қабул аст. дӯстони азиз, барачаҳома ма овардам, да оғул монҷо кардам, анам хали якта хонача аделнай ҳамашам ҷаҳуй кардам. рӯзи чоршанбе анами сафедак бегонӣ таваллуд шудан. Да иҷаҳози нӯҳтаҳай ина очаҳошон да иҷа хулоса ё ақл ки надоранд, иш пистони пеши оча иш медавад ки очаҳошон ки медона мезана барои ки мақсад назананшона бачаҷоношона адел накардам. баъд дар навори гузаштам дар видеои ояндам числора ма хато гуфтам. яхелаш наистиян ки и видеои усолаҳай не усолмои қадар биз надоштем. дар асл вақте ки ман видео мекунам, монтаж мекунам, ду бор тамошош мекунам, баъд дар ютуб мемонам ки мақсад ягон хатогӣ надошта бошам. рости гап хатогӣ дошт, фаҳмидам, дар охир хатогӣ ма фаҳмидам. дига хулоса ҳамин май монтажкунирам уже чихе бугу монда шудам. барои ҳамиқа дига нахостум ки повторно монтаж кунам. хай гуфтам ҳеҷ гап надорам, мефаҳманд мара ки мақсад кори ман бисёрай, ман числоҳора уқа хубам да ёд намегирам. ана мехоҳад дӯстони азиз, иёда иҷа хуб шид ки мақсад ию ҳами хелди наовардемшон. агар даводавак парак доштанд, ҳозир да иҷаи мо бомдод нашидай. хулоса ма ба соатҳои 7 саҳарӣ омадам, ҳозир соат 7:40, соатҳои 8 бомдод. кӯдаком ки хоб гуфтам ба хоби кӯдаком иёра мақсад ба ҳазир ма шикамакошона сер кунада. ҳамин навора маълума ки набине шикамакошон ҳама дамакай ҳамаша макондум. ё сарҷам агар динам қабозие доштан, агар медиди ҳавасат мекард. ҳамаи ё сер, ҳамашон серанд. иҷа оғулгарм, ҳавомон -7 градус, беҳад гарм, акаки хушрӯйна тай пошон кай қоқакак намехе. дӯстони азиз, иҷа ҳар хела свето ҳаст. анаи мақсад, анаи қатӣ, анаи зарда қатӣ, инаи сиёҳа ки полоски сиёҳ дора, дугони ки иҷа, инами сегони ки хулоса нӯҳтаҳан да иҷа, оли да иҷа нӯҳтаан, оли да иҷа бо сетайга таваллуд, 4 тайга таваллуд кардагӣ нестай. 4 тайга таваллуд кардагӣ нестай оли да иҷа. ҳол бо иёш таваллуд кунанд, бо иёша мақсад хона бурда. ака хона тамом дина рӯзи гузашта буд, хонара ҳамара мақсад ҳам як хонае ки гуфтум ки хонаам 7-анд, як хона да бурда монда будум шона, ӯ хонара мақсад тозаҳа ки бада месте шуда хушрӯ када мондум. ӯ хонара мо вобше истифода намебарем, ҳамихе да як пара мондагиай. ана мехе ки иёра оварда, мақсад ина ҳами аҳамият додум. вақте ки шикамашон ки сер кунад, баъд ана хали нағмаҳо мекунанд, бозӣ мекунанд, акада иҷа паропарак мекунанд. ҳоли саҳари бадай ба фикрам ки нахостестиян. ҳоли абето да мақсад чӣ кунам, ки оли икарат омада ваён кунимда, маконданимда, баъд мекунем ки ана бина чихе мекунанд. машоаллоҳ, инқадр дӯсташон медорам ки ай ҳозира ҷанг мекунам ба якдигариш. ана мехоҳад дӯстони азиз, то охири навор бо мо бимонед. ана наҳошо шидана кишкамо сешид, наҳошо шиданам қае мепаранд ки
очоошон айҷа меояд, найтирсашон, яъне нигоҳшон мекунанду бо мераванд мешинанд. ази якм ёра сер кардам, анака очоошон дар каҳви оби гармак. мақсад то хестани кӯдакҳои худма ма бояд ёраки тамом кунам. ҳама вақти кори ма байни минуту соата то шава. адаиҷа боша дӯстони азиз, субҳона да ҳамихе картошкао тухм бирён кардам, кӯдако да бе приправа кардам, худмонда кати приправа. якта помидорам дута помидорам хе реза кардам, хай пичин мичини, яктай дига лимонам хе майда реза кардам бо тӯнкак. ана иш приправа катия картошка, а иш бе приправа ҳай. кадоме субҳона кадиста боша иштиёи таом ба мо низ иштиёи таом. дар иҷа рӯзе ки паспорт маспорданӣ рафта будам, кӯдако дамихе пижама гирифтам ҳамашонда. И пижамаи Фотима буд, иш ай Мустафо ҳай, ай магазини тоҷико гирифтем. Иш ай бачаи калонӣ. Дроношонам хеле пашмак дора ки қавсакаки хушрӯ барои дрони хона. хонаҳои мо хеле сад накунӣ, хонаи заминӣ охи бояд қавсак бошанд кӯдако. бо анам хали яктай дига хе поча эзор мегем чӣ мегем, ҳами хали барои Фотима раям дрош пашмак дорак гирифтем. баъд ана хали кати брукуш комплект гирифтем да Фотима, иам барои ҳами хонапӯшиш қавсак. ҳамаира ами магазини тоҷико гирифтем. бам наскиёи қавсак гирифтем. ба анаи бруки қавсака барои худам гирифтам. қати киртаи дароз мепӯшумаш, намешава ки ба и чизои тунук да иҷа ханакай, бо тимболи ҷаи мо сибирай. иша ба бачаи калоним у брукое ки гирифта будам уора уже дарондан. И навош и пижамаша ба худма гирифтам, остин дарози ҳамхали қавсак ранги ин кӯдаком. дарунашам хай пашмак дора, кати брукуш. иша ба худма гирифтам. дар иҷа бо якта патинкаи дига ба худма гирифтам. уги дрануш пашмдори қавсакаки хушрӯ барои ҳами магазин рафтан омадан. дорум ростикап ва ё чӯртонак будан. баъд ҳамхалиша гирифтам. иҷа абед дахостам камтар манту кунам, мантуча бигем, мантуи майдаҳак. мантура ма да инами ваим зуволабраке ки ай Тоҷикистон овардагиам, да ҳами тунук мекунам. агар мантуча кунам да ҳами мекунам барои кӯдакора. ич хеле хубиш да ҳамия ки ҳам тез мешава, ма мақсад корум бисёрай, ҳам тунуки як хел тунуки хушрӯш мекунада, ҳамаша як хел тунуки хушрӯ мекунад. ҳози аквай мекунам, ира ҳамаша тунук мекунама, баъд мепечонумаш. дута зувола гирифтам, иша ҳози ба гӯшт мекунама, я зуволаи дигаша ба кадугӣ. شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر.
ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم. ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك أن الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن. تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب، فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب. الشر كالرزق الحرام لا يكتسب، للحال مع طقوس الزمن لكن لا تنكسر. لما تنام حزينا قل يا ربي يا سميع، تكبر وحزنك يصغر يغير لا يتغير. لما تجف روحك قل يا ربي يا رحمن، سترى السماء تمطر رزاقا لا يتأخر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهابا لما تصبر. حين تأخذ خبزا وتعطينا جوعك، حين ترسم بسمة وتعطينا حزنك، حين تأخذ غدا وتعطينا أمسك، سيكون عالمنا جميلا. في زين نصوم عن السعادة حتى تفطر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهابا لما تصبر. أنا مخي أستا أكمان توما مي بيچونم إن شاء الله يكم ريسشا. أنا مخي بيچوندم شونا دوستانی عزیز. یک نیم لیست گوشتی شده، یک نیم لیست دیگه کدوگی. کدوگی مکای انمی کدو میشوه. کدو رو همسایم دادگی ای همی زمینای رسیه خدمونه. در اینجا دوستانی عزیز یک زولام برای خودم انمی خالی کدوگی کردم. حاضی می پیچونم شونا که دا کدوم وای همی کدو را تیرکا گذراندم. یک تا پیوز چای مایده چای ریزه کده مایده انداختم شایه. بعدن وای کدم کمکک روغانه کمکک مرچ انداختم. نمک کمکک چور دونه بگیم که با گفتی خدمون که حاضی می پیچونم شونه. دوستانی عزیز انمی خیلی منتوی ما تیار شد. منتو عجایبه اومد. برای بچه ها کردم. اینمی که برای هر دوشون عبید میکنن. برای خدمت کدوگی حاضی موندگیم. کدام خوردسته باشه اشتیای طعام با ما نیز همچنین. منتوی کدوگی مرا هم دخترها اینا تیار شد برای خودم. انا که خودم با دیلم اکا عبید میکنم امروز انشالله. کدام خوردسته باشه باز هم اشتیای طعام با من نیز اشتیای طعام. دوستانی عزیز نسبت به منتوی گوشتی راستش میگم من همی و یک کدوگی بسیار نقص میبینم. دم ده به حد معقوله تامشم بوشم هم طرفه مده همی منتوی کدوگی و سموسه کدوگی را به حد دوست میدارم. شما چه خیلی دوست میدارین در کامنتاریا نویسین. در اینجا 3 روز شده ما شب و روز برف باریده است. تراکتور اومده این میخوای پیشوی خونه را پیشوی استانوفکا را توزه کرده است. خلاصه چی گفتنیم حضور رحمت کلام به همه شما برای دستگیریتان دوستانی عزیز. مانیتیزاسیای ما گریان شد همش به دستگیری شما. باوری نداشتم که در مهلت 2 ماه مقصد ما به همه قله ها میرسم. با بلوگرانی نو بردباری ها خداوند همه را به همین روز برساند.
боқӣ ҳама каса дар паноҳи худованд бошед. боз ҳам рӯзи саиди ҷумъа ба ҳар яки шумо муборак бошад. худованд дар ҳамаи хонадони мову шумо файзу баракати олоҳияшро фаровонӣ бидорад. хайр.